ахиран ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд муяссар гардид, ки дуздони корозмударо дастгир кунанд. Ду ҷавони 24 сола сокинони шаҳри Бохтари вилояти Хатлон дар ҳудуди шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстон ба дуздии маблағи дар дохили нақлиётҳо гузоштаи шаҳрвандон машғул буданд, ки ғофилгир шуданд. Ба иттилои тафтишот дуздиҳо шабона содир шуда, ҳарду гумонбари ҷиноят пештар барои дуздӣ аз 2 то 4 маротиба суд шуданд. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи фаъолияти натиҷабахши оперативӣ ҳаракатҳои иттифоқи сегонаи дуздони ҳарҷогардро бепарда сохт, ки аз вилояти Хатлон ба минтақаи Суғд омада ба дуздӣ аз дохили нақлиёт машғул буданд. 2 нафар гумонбари ҷиноят Ибатов Фирдавс Саидҷаъфарович ва Негматов Фирӯз Раҷабович, ки ҳарду пештар гузаштаи ҷиноятӣ доранд, соли таваллудашон 1996 зода ва истиқоматкунандагони шаҳри Бохтар дастгир шуда, шарики дигари онҳоро милитсия ҷустуҷӯ дорад. چند مرتبه суд شدید؟ بله باشه. چه خیلی بودن ساعتی پشت؟ مده 144. мақомоти милитсия айни ҳол 10 дуздӣ ва 16 суиқасди дуздӣ маҷмуан 26 лаҳзаи ҷиноятро ба ин иттифоқи сегона нисбат медиҳад, ки дар ҳудуди шаҳрҳои Хуҷанд ва Бӯстон содир шуданд. айни ҳол дар суроғаи шаҳри Хуҷанд маҳаллаи 12 бо гумонбаршудагон Иботов Фирдавс ва Нигматов Фирӯз барои ҳаракати тафтишотӣ гузарондани ҳаракати тафтишотӣ санҷишӣ нишон дод дар ҷои ҳодиса гузаронда истодаем. Номбурдагон дар вақти нишондод доданашон муайян карда шуд, ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 7 лаҳзаи ҷинояти дуздиро содир карданд. Тарзи усули содир кардани ҷинояти дуздӣ аз тарафи Иботов Фирдавс ва Нигматов Фирӯз ин бо воситаи як адад мурваттоб оинаи дари қафои автомошинаро зада шикаста аз дохилаш бошад маблағҳои пулӣ ва молу ашёҳои қиматбоҳро тасарруф мекарданд. усули дуздиҳо шикастани оинаи нақлиёт ва аз дохили он дарёфту тасарруфи танҳо пули нақд аст. дар Хуҷанд даст доштани гумонбарон дар 2 дуздӣ бо тасарруфи 12 000 сомонӣ ва 5 суиқасди дуздӣ, дар шаҳри Бӯстон бошад 8 дуздӣ бо дарёфти 6808 сомонӣ аз дохили нақлиёт ва 11 суиқасди дуздӣ ба қайд гирифта шудааст, ки ҳамаи ҷиноятҳо шабона давомидаҳаи аввали моҳи март содир шуданд. вақти ҳамин кор дар Фирӯз кофтагӣ буд, ман дар пеши мошин будам, я ҳамраҳмон тарафи улави дом буд. шумо чӣ кор мекардед ин вақт? ман нигоҳ мекардам, дома нигоҳ карда саргини дома нигоҳ доштем, ки ягон каси дига наидидам. автомошинаҳои тамғаи Opel ва Mercedes объекти ин силсила дуздиҳост. дар шаҳри Хуҷанд хатсайри дуздиҳо ҳудуди баландошёнаҳои маҳаллаҳои 12 ва 13ро фаро гирифта, дар шаҳри Бӯстон нақлиёти дар саҳни биноҳои истиқомати гузоштаи сокинони маҳаллаи Нав, кӯчаҳои Рудакӣ, Сулҳ, Баротова ва Ҷавонӣ ҳадаф қарор гирифтааст. аз рӯи далелҳои ошкоргарда бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати Фирдавс Ибатов ва Фирӯз Негматов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.